Барномаи иттилоотии «Пайғом» аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. Дар маҷлиси ҳафтавории назоратӣ, ки таҳти роҳбарии иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид, натиҷаҳои фаъолият дар ҳафтаи гузашта ҷамъбаст ва барои ҳафтаи нав нақшаи вазифаҳо муайян гардид. Дар маҷлиси ҳафтавории назоратӣ, ки санаи 7 декабри соли равон таҳти роҳбарии иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид, асосан натиҷаи фаъолияти бахшу шӯъбаҳо, воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар ҳафтаи сипаришуда мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта, ҳамзамон барои ҳафтаи нав нақшаю вазифаҳо муайян гардиданд. Иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи роҳбарияти идораи обрасонӣ ва канализатсияи шаҳри Панҷакентро ба беҳтар намудани хизматрасонӣ ба аҳолӣ, бунёди истгоҳҳои замонавӣ барои нақлиёти мусофиркашон, ҳамзамон бо як масъулияти ҷиддӣ қабул намудани иншооти мавриди истифода қарор гирифта, ҳолати китобхонаҳо дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент, беҳтар намудани фаъолияти ҷавонони ризокор ҷиҳати боз ҳам вусъат бахшидани корҳо дар байни ҷавонон. Ҳамзамон дар ин маҷлиси ҳафтавор ҷиҳати бунёди бинои нави Кумиҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент масъулин вазифаҳои мушаххас гирифта, иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз роҳбарони корхонаю муассисаҳо даъват ба амал овард, ки бояд дар мавсими соли 2021 ҷиҳати кишту парвариши картошка ва дигар анвои зироати кишоварзӣ саҳми хешро гузоранд. Вобаста ба масъалаҳои муҳокима гардида дар назди роҳбарони масъул вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. Ташкили ҳашарҳои ободонӣ дар шаҳру деҳотамон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳукми анъана даромадааст. Гузориши хабарнигорони мо алоқаманд аст ба ҳамин мавзӯъ. Шиори шаҳри мо «Хонаи мо» дар бисёр маврид, аз ҷумла дар рӯзҳои шанбегӣ, мардумро ба корҳои ободонӣ, тозагӣ даъват менамояд. Шанбеи гузаштаам дар қисматҳои алоҳидаи шаҳр намояндаҳои ташкилотҳои мухталиф ба шанбегӣ баромаданд. Шанбегии умумишаҳрӣ ташкил кардем, ки дар ин шанбегӣ албатта зиёда аз 1000 нафар ҷавонон ҷалб карда шуда, дар гирду атрофи шаҳр, маркази шаҳр, боғи тиллоӣ, ҳавзи шиноварӣ бо ҷойҳое ки бояд тоза карда мешуданд, ҷавонон ҷалб карда шудааст. Айни ҳол корҳои тозагиву ободонӣ идома дорад. Мо кӯшиш мекунем, ки ҳар ҳафта рӯзи шанбе ёки ҳамарӯза барои тозагиву гулгулшукуфоии шаҳри азизамон саҳмгузор бошем. Донишҷӯёни коллеҷи тиббӣ, литсеи касби техникӣ, кормандони муассисаи хоҷагии манзили коммуналӣ низ дар ҳашари тозагӣ фаъол буданд. Абдушукур Набиев ҳастам, донишҷӯи коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент. Мо имрӯз, донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент, бо дигар донишҷӯёни донишкада ва дигар коллеҷҳо тасмим гирифтем, ки саҳми худро дар ободонии шаҳри азизамон гузорем ва мо имрӯз дар маҷмӯаи варзишии Қасри обӣ тасмим гирифтем, ки бо ҳамроҳи донишҷӯён он ҷоро тоза ва озода намоем. Ҳангоми суҳбат яке аз устодони Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо ҷонибдорӣ аз шанбегиҳо сухан гуфт. Ман сардори шӯъбаи таълими Донишкадаи омӯзгории шаҳри Панҷакент Азизов Хусрав. Тасмим гирифтем, ки имрӯз барои корҳои ободонии созандагии шаҳрамон кулли устозон, донишҷӯёни донишкада саҳми худро гузошта, барои корҳои ободонии шаҳри деҳоти Панҷакент шанбегии умумидонишкадавӣ эълон намудем ва мехоҳем, ки ҳамин шаҳри Панҷакентамонро сарсабзу хуррам гардонем. Ва оянда гулгулшуфон созем. Тозагӣ гарви саломатӣ — ин шиори маълуми даврони шӯравӣ имрӯз ҳам, хоса айёме ки COVID-19 дар мекӯбад, моҳияту мазмуни хешро гум накардааст ва иқдоми шаҳрвандон аз идораи ташкилотҳои мухталиф ҷиҳати иштирок дар шанбегӣ ҳамин фикрро тақвият мебахшад. Идомаи барномаи иттилоотии «Пайғом». Дар пленуми панҷуми Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент як қатор масъалаҳои фаъолияти шӯро баррасӣ гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши дигари барнома. Дар пленуми панҷуми Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент се масъала дар бораи ҳолат ва чораҳои беҳтар намудани шароити моддию маишӣ ва хизматрасонии тиббӣ ба собиқадорони ҷангу меҳнат, дар бораи гузарондани маҷлисҳои ҳисоботӣ ва интихоботӣ дар ташкилотҳои ибтидоии собиқадорони ҷангу меҳнат ва дар бораи ворид намудани тағйирот ба ҳайати аъзои Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент ва дигар масъалаҳои ҷорӣ таҳлилу баррасӣ гардид. Дар оғози пленуми панҷуми Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент раиси шӯро Облоқул Ризоев аз ҳозирин даъват ба амал овард, ки ба хотири гиромидошти чанд нафар собиқадорони меҳнат, ки аз дунё даргузаштанд, бо дақиқаи хомӯшӣ ёди онҳоро гиромӣ доранд. Дар бораи масъалаи якуми рӯзномаи пленум оид ба ҳолат ва чораҳои беҳтар намудани шароити моддию маишӣ ва хизматрасонии тиббии собиқадорони ҷангу меҳнат раиси шӯро Облоқул Ризоев гузориши муфассал дод. Сипас аз рӯи масъалаи дуюми иҷлосия иттилоъ дода шуд, ки масъалаи баргузории маҷлисҳои ҳисоботӣ ва интихоботӣ дар ташкилотҳои ибтидоии собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент моҳҳои феврал ва апрели соли 2021 гузаронида шавад. Дар пленум дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба ҳайати аъзои Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент сухан рафт. Дар пленум раиси комиссияи ҳифзи иҷтимоии Шӯрои собиқадорони шаҳри Панҷакент Абдуҳамид Саидов, раиси Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати ҷамоати деҳоти Суҷина Аббос Абдураҳмонов, раиси Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати маҳаллаи Шафтолузор Ҷумабой Сангинов, аъзои шӯро Амриддин Темиров ва дигарон ба сухан баромада, перомуни фаъолияти Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент, ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта ва татбиқи масъалаҳое, ки дар пленум баррасӣ шуданд, андешаву пешниҳодоти хешро матраҳ карданд. Пленуми панҷуми Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент аз рӯи ҳамаи масъалаҳои муҳокимашуда қарорҳо қабул кард. Раиси шӯро Облоқул Ризоев ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти шӯро дар назди роҳбарони ташкилотҳои ибтидоӣ ва аъзои шӯро дастуру супоришҳои мушаххас гузошт. Бо иқдоми роҳбарияти Маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим санҷиш бобати истифодаи ниқобҳои муҳофизатӣ гузаронида шуд. Ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. Шахсоне ки нишонаи зуком доранд, ба бозор надароедтон. Худ ва наздикони худро аз ин беморӣ эҳтиёт кунедтон. Илтимос мекунед, бениқоб нагардетон. Шаҳрвандони муҳтарам, мунтазам дастонатонро бо антисептикҳо шуста истетон. Кормандони Маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим рейдро оид ба пешгирии бемории сироятии коронавирус бо ҳамин муроҷиат оғоз намуданд. Онҳо дар дохили бозор бо фурӯшандаву харидорон корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда, тавсия доданд, ки аз антисептикҳо мунтазам истифода карда, пӯшидани ниқобро фаромӯш насозанд, зеро саломатии худ ва дигаронро аз хавфи сироятёбӣ эмин нигоҳ доранд. Баъзе аз фурӯшандаҳо одоби муоширатро намедонанд. Дар рафти рейд нисбати кормандони Маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дағалона муносибат мекарданд. Аз ҷониби кормандони Маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим варақаҳои иттилоотӣ ба фурӯшандаву харидорон тақдим карда шуд. Баъзе аз сокинон фикру андешаҳои худро чунин баён намуданд. Ман шаҳрванд Сабзои Разо. Мардуме ки дар бозор мегарданд, дар бозор аллакай боло ҷаноби олиам ҳама мегӯяд, барои барои саломатӣ, барои худомо бениқоб гаштан аллакай як вирусе гирем, дар хонаи худом бурда фаҳм мекунем. Барои ҳамин эҳтиёт шавему, бачаҳои худамон ба эҳтирома нигоҳ кунему, ҳама вақт бозорро тартибаша нигоҳ дорем. Гапҳо ба халқ фоида надорад. О халқ худаш ки натарсад, натарсида, ҳамин худаш маҳкам накунад. Ман ҳамин Душанбе рафтам, дар Душанбе куҷо медонам, як худам ҳарраста тамоми одамаш мегуфтам, ки чӣ хеле дар телевизор нишон медиҳед, ки мо ҳама даҳанаш бастагӣ, о инҷа мебинем, ягон кас даҳанаш бастагӣ не. Чӣ гап аст? Ояха риоя кунед, риоя кардан. Ин халқи бисёрини каломаша мегӯяд, гӯш кунад, агар тарсаб худошон охи ки ҳамин бало ҳаст. Имрӯзҳо тамоми ҷаҳонро бемории коронавирус фаро гирифтааст. Аксарияти фурӯшандаҳо ҳангоми хариду фурӯш худро ба нодонӣ мезананду беистифодаи ниқоб ба фурӯхтани моли худ машғуланд. Роҳбарияти бозори марказӣ нисбати хунукназарии фурӯшандаҳо бояд чораҳои муассир андешад, то шаҳрвандон мубталои бемории хавфноку сироятӣ COVID-19 нагарданд. Гузориши Дилшода Ҳалимова, Хайём Ҷӯраев аз бозори марказии шаҳри Панҷакент. Нӯҳ нафар донишҷӯёни Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент сазовори идрорпулии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода гардиданд. Ба идомаи мавзӯъ таваҷҷӯҳ намоед. Дар Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент солҳои охир ба баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбия таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. Самараи ҳамин таваҷҷӯҳи роҳбарият ва устодон буд, ки соли равон нӯҳ нафар, ҳашт нафар духтарон ва як нафар писар аз донишҷӯёни Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба гирифтани идрорпурии раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода сазовор дониста шуданд. Ноиби ректори Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон, номзади илмҳои педагогӣ Фотима Сирожзода ин падидаи фараҳбахшро ба мо чунин шарҳ дод. Боиси ифтихор ва сипосгузории устодон, бахусус роҳбарияти Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷикент, ректори муҳтарами он профессор Муаззамхон Ансорӣ аст, ки имрӯз нӯҳ нафар донишҷӯёни мо сазовори идрорпулии раиси вилояти Суғд гаштанд. Албатта, тамоми он заҳматҳо, тамоми он таваҷҷӯҳе, ки имрӯз донишкада барои донишҷӯён, барои таълиму тарбия гирифтанашон равона мерашавад, ин барои мо бисёр як тӯҳфаи бузург аст. Дар оянда ҳам мо ҳаракат мекунем, ки сафи чунин донишҷӯён зиёд бошанд, чунки имрӯз масъалаи ҷавонон, масъалаи ба донишомӯзӣ ҷалб кардани онҳо, ба ҳунаромӯзӣ ва умуман дар асоси тарбияи консепсияи миллии тарбия мо ҳаракат мекунем, ки тамоми дастуру супоришҳои Пешвои миллат, Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро баҳри баланд бардоштани савияи донишу таълиму тарбияи ҷавонон сарф кунем. Зимни суҳбат донишҷӯёни Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент шарафёбӣ ба идрорпурии раиси вилояти Суғдро барои пешрафти таълиму тарбият хеле муҳим арзёбӣ карданд. Ман Маҳмудова Музаффарой, донишҷӯи курси чоруми ихтисоси биологияи химияи Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мебошам. Ман дар Олимпиадаи ҷумҳуриявии донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ барои дарёфти ҷоми Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, бахшида ба бистсолаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, аз фанни химия иштирок намуда, сазовори ҷои сеюм гаштам. Мо, донишҷӯёни донишкада, хушбахт аз он ҳастем, ки дар Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент зери роҳбарии устодони барояманду таҷрибадор таҳсил намуда, дар оянда ҳамчун кадри беҳтарин барои халқу ватан ва Тоҷикистони азизи хеш софдилона хизмат хоҳем кард. Ман Зиёдуллоев Соҳроб, донишҷӯи курси сеюми факултети таърих, ихтисоси таърих ва ҳуқуқ. Мо, донишҷӯён, дар шаҳри Хуҷанд бо идрокпулии раиси вилояти Суғд мушарраф гардидем. Ин боиси ифтихор аст, ки мо ҷавононро раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Мадди назари худ гирифтаанд ва мехоҳем дар оянда ба ин ғамхориҳои падаронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ барои ободӣ ва сарсабз намудани диёри хешамон содиқона хизмат намоем. Дар толори кохи ба номи устод Лоиқ Шералӣ аз тарафи ректори Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, профессор Муаззамхон Ансорӣ, ба донишҷӯёне, ки ба дарёфти идрорпулии раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода шарафёб гардиданд, сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. Зимни суханронии хеш Муаззамхон Ансорӣ бори дигар таъкид намуд, ки мо бояд дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои баланд бардоштани сатҳу сифати дониши шогирдон ва ҳамзамон эҳсоси баланди маърифатафрӯзӣ корҳои шоистаеро анҷом диҳем. Ҳамаи ин ба туфайли заҳматҳои бепоёни Пешвои миллати мо аст. Он кас дар баланд бардоштани фарҳанги миллӣ, дар баланд бардоштани забони давлатӣ, забони тоҷикӣ, дар баланд бардоштани адабиёти классикии мо хизмати бениҳоят бебаҳо кардагӣ ҳастанд. Ва ман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки на танҳо ба ин шахсият як бор қаҳрамони миллат, садҳо маротиба қаҳрамони миллат хотирам кам аст. Воқеан, ин рӯйдоди муҳим гувоҳ бар он буд, ки донишам дар дил чароғи равшан аст ва аз ҳама бад бар тани ту ҷавшан аст. Гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Исмоилҷон Холов. Ва ҳоло бошад, ба муроҷиатномаи Ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои барқии Панҷакент таваҷҷӯҳ намоед. Ҳамдиёрони гиромӣ, бояд ҳар яки мову шумо огоҳ бошем, ки истифодаи мақсадноки нерӯи барқ барои таъминоти пурра ва муназзами барқ шартҳои асосӣ ба шумор меравад. Ҳамасола дар давраи тирамоҳу зимистон истифода аз ин неъмати бебаҳо дучанд афзуда, ҳар як истеъмолкунандаро зарур меояд, ки пайи истифодаи оқилона ва риояи ҳатмии қоидаҳои техникаи бехатарӣ чораҳои зарурӣ андешанд. Зеро нодуруст васл намудани ноқилҳои барқӣ, сустии пайвастагиҳои барқӣ дар манзилҳои истиқоматӣ, истифодаи ноқилҳои номувофиқ, фарсуда ва корношоями барқӣ аз тарафи аҳолӣ ва ташкилоту муассисаҳо, бемувофиқаи шабакаҳои барқӣ даст задан ба таҷҳизоти барқӣ, фаромӯш намудани дастгоҳҳои барқии хӯрокпазию гармидиҳанда ҳангоми истифода дар манзилҳои зист ва ташкилоту муассисаҳо боиси рух додани ҳама гуна ҳодисаҳои нохуш ва сӯхтор гардиданд, ки ин амалҳо боиси талафотҳои зиёд ва ҳатто қурбониҳо шуданд. Зиёда аз он, фаромӯш набояд кард, ки истифодаи ғайримақсадноки таҷҳизоти барқӣ боиси талафоти нерӯи барқ ва хароҷотҳои зиёдатии ҳар як оила шуда метавонад. Дар воқеъ, барқ як нерӯи фавқулода ва барои зиндагиву рӯзгори мо хеле зарурист. Муштарӣ барои дастрас намудани он вақт сарф намекунад, пешакӣ маблағ ҳам пардохт намесозад. Пахш намудани тугмачае кифоя аст, ки барқ ба хизмати мо, ба рӯшану гарм намудани манзили мо ва ҷойи кори мо, ба осону гуворо намудани лаҳзаҳои ҳаёти мо омода бошад. Вале оё мо боре андеша кардаем, ки ин нерӯи бесадову бебӯву беранг ва ба ҳама дастрас бо чӣ душвориҳо, бо чӣ заҳматҳо тавлид меёбад ва то ба кошонаву корхонаи мо интиқол ёфтанаш кадом масофа ва чӣ монеаҳоро паси сар менамояд? Барқ ҳам монанди ангишт, ҳезум, газ ва дигар маводи сӯхт маҳсулот аст ва нарху қимат дорад. Ҳамдиёрони гиромӣ, истифодаи нерӯи барқ аз ҳар яки мову шумо маданияти баландро талаб менамояд, зеро маҳз ҳамин истифодаи мақсаднок ва риояи қоидаҳои истифодабарии қувваи барқ моро метавонад аз ҳама гуна ҳодисаҳои ғайричашмдошт эмин нигоҳ дорад. Новобаста аз афзоиши иқтидорҳои энергетикии нерӯи барқ, шумораи аҳолӣ ва корхонаҳои саноатӣ низ зиёд шуда, талабот ба нерӯи барқ то рафт меафзояд. Бинобар ин зарур аст, ки ҳангоми истифодаи иқтидорҳои нав, бунёди манзилу корхонаҳои нав ва истифодаи асбобу таҷҳизотҳои маишӣ масъалаи каммасраф ва сарфакорона, инчунин тибқи қоидаҳои амалкунандаи бехатарӣ васлу насб намудани ноқилҳои барқӣ, лавҳаҳои тақсимотии барқӣ бо тавсияи коршиносони соҳа ба инобат гирифта шуда, истифодабарандагони нерӯи барқ бо дарки баланди масъулият, маърифати сарфаю сариштакорӣ ва риояи техникаи бехатариро пеша намоянд. Ҳарчанд ҳамасола риояи қоидаи техникаи бехатарӣ аз тарафи коршиносони соҳаи барқ ба аҳолӣ ва ташкилоту муассисаҳо фаҳмонида шавад ҳам, таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки маҳз бепарвоӣ ва хунукназарӣ дар ин самт боиси нигаронӣ гардидааст. Аз ин нуқтаи назар, агар хуб мешуд, мо ин ишораҳоро дар тарозуи хирад санҷида, қиёс намуда, минбаъд баҳри пешгирӣ аз ҳама гуна ҳодисаҳои нохуш чораҳои амалӣ андешем. Боварии комил дорем, ки аҳолии шаҳру деҳот, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо бо назардошти риояи қоидаҳои бехатарӣ моро дар ин самт дастгирӣ менамоянд ва ҳамарӯза пеш аз оғоз ва анҷоми кор дар кошонаву коргоҳҳои хеш назорати ҳама гуна таҷҳизотҳои барқиро ҷиддӣ ба роҳ мемонанд. Дар ин замина ба ҳамаи шумо барору комёбӣ, ба кошонаҳои шумо гармиву равшаниро таманно дорем. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии «Пайғом» ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо тансиҳативу некномиро хоҳонем. То барномаи дигар шоду пирӯз бошед. Хайр.